салом. розӣ ҳастед ки ҳар яки мо аксҳое дорем ки ба худамон писанд нестанд. ба ҷуз ин дар баъзе аз онҳо касе ба мо шох гузоштааст. оё медонистед ки чеҳра, бадан, либоси шумо ки шахсияти шуморо ифода мекунад, маълумоти шахсии шумо аст. ҳар касе ки аз шумо акс ё навор мегирад, дар куҷое ки нашр мекунад, шумо ҳуқуқ доред ин аксу наворҳоро пок кунед. ҳоло ман ба шумо мефаҳмонам ки ин корро чӣ гуна кардан дар кор аст, вале пеш аз ин ба саҳифаи мо даромада обуна шавед ва зангулачаро пахш кунед то видеоҳои муфиди моро бубинед. як нафари ношинос дар нақлиёти ҷамъиятӣ Саодатро акс гирифта, онро дар тикток гузоштааст. Саодат пас аз чанд муддат тариқи дӯстонаш аз ин огоҳ мешавад, вале аллакай зери аксҳои ӯ садҳо шаҳр буд. Ӯ ба мо нақл кард ки барои пок кардани ин аксҳо чӣ кор кардааст. Оказывается, мое видео тогда сняли и опубликовали в ТикТок. У меня ТикТока на тот момент не было. И каждый знакомый пишет, говорит, это не вы, это не вы. Я ему написала удалить видео, то, что это мое видео, без согласия ты снял и так далее. Он не стал отвечать. Я просила друзей жаловаться на это видео. Все пожаловались, но никакого эффекта не дало. Я написала непосредственно именно в ТикТок, там служба поддержки, обосновала, там нужно было отправить свои фотографии, то, что это именно я на видео и так далее. Я им по несколько раз написала на русском языке, тоже никакого эффекта не дало, они никак не связались со мной, ничего не ответили. Тасаввур кунед ки шумо ҷои истироҳат ё хурсандӣ дореду фарду акс ё навори шуморо миллионҳо нафар мебинанд, зери онҳо шарм мегузоранд, шуморо таҳқир мекунанд. Масалан, чунин аксу наворҳо бештар дар саҳифаҳои машҳури Ҳодиса ТВ ба нашр мерасанд. онҳое ки аксу наворҳояшон ба ин саҳифа меафтад, бо ҳар роҳу восита ба ивази маблағ, бозорию тавалло аз соҳибони саҳифа хоҳиш мекунанд ки маълумоти онҳоро пок созанд. бархе аз истифодабарандагони интернет чунин аксу наворҳоро бо шиёри Ҳодиса ТВ биқабош ба ин саҳифаҳо мефиристоданд. ба монанди ин саҳифа садҳо саҳифаи дигар боз шуд ки барои шаҳрванди оддӣ маълум кардани шахсияташон душвор аст. то кунун чандин нафари онҳо боздошт гардиданд. ҳатто ба наздикӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нисбати Ноёб Бобозода ва Муҳаммад Ҳусейн Исроилзода барои ғайриқонунӣ ҷамъоварӣ ва паҳн кардани маълумоти занону духтарон чораандешӣ намуд. ҳамчунин Амрохон Абдуллоев ва Рустамбой Фозиловро барои ҳамин гуна кирдор 10 рӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифтанд. ҳар яки мо барои пешгирӣ аз чунин амалҳои ғайриқонунӣ метавонем чораандешем. якум, барои дастнорас будани маълумоти шахсиятон дар интернет, саҳифаҳои иҷтимоии худро дар ҳолати пӯшида, яъне закритив профил нигоҳ доред. дуюм, агар чунин контентро дидед, аз ғами як каси дигар хурсанд нашавед. лайк нагузоред ва шарҳ нанависед. сеюм, дар бораи чунин муҳтаво ва шабака шикоят кунед. дӯстон ва оилаи худро низ ба ин даъват кунед. як ҷоямо намегузорем ки чунин контент паҳн шавад. чорум, ҳеҷ гоҳ аксу видеои дӯстонатонро берозигии онҳо нашр накунед. зеро тибқи кодекси нави маданӣ ки аз 1 июн мавриди амал қарор мегирад, барои ғайриқонунӣ нашр кардани маълумоти шахсие ки ҳуқуқи шахсияшон поймол мешавад, ҷавобгар мешавед. ҳақиқатан ҳолатҳое ҳаст ки дар шабакаи интернетӣ бе иҷозати шахс акси онҳоро паҳн мекунанд ва агар ки мо аз назари ҳуқуқӣ ина мушоҳида кунем, ин ҳолати ғайриқонунӣ мебошад ва мо наметавонем бе иҷозати шахс акси ӯро истифода барем, яъне ки паҳн кунем. дар ин ҳолатҳо чӣ бояд кард? Дар ин ҳолатҳо мо бисёртар тавсия метиҳем ки шахс бояд агар ки ба созишнома, яъне ки бо маслиҳат шахси паҳн карда аксро аз интернет нагирад, ҳатман шахсе ки ҳуқуқош поймол шудааст бо аризаи даъвогӣ барои барқарор кардани ҳуқуқҳои худ ба суд муроҷиат мекунад ва суд шахсе ки ҳуқуқҳои дигар шахсро поймол кардааст ӯҳдадор мекунад ки ҳуқуқҳои дигар шахсро барқарор кунад, яъне ки ин аксро аз интернет гирифта кур кунад. умедворем ки маслиҳатҳои мо ба шумо кӯмак мекунанд. интернетро барои худ ва дигарон бехатар гардонед. то нашри минбаъда хайр.